ман ва пул Саидмурод Давлатов. хонандаи муҳтарам, китобе ки дар даст доред дар заминаи таҷрибаҳо навишта шуда, дар он хулосаи роҳи тайкардии ман барои ба дастоварду комёбиҳо соҳиб шудан баён гардидааст. ин китоб як нав фишурдаи он донишҳои андӯхтаам мебошад, ки устодон ба ман омӯхтанд, устодон ба ман кӯмак карданд то хеле аз ҳақиқатҳои муҳими зиндагиро бифаҳмам, ба худ боварӣ пайдо кунам ва мушкилотеро рафъ созам, ки дар роҳи пуршебу фарози зиндагиам кам нестанд. ман бачаи оддие будам, ки дар замонаҳои вазнини ҷанги шаҳрвандӣ ва бозсозӣ бо сабаби пардохта натавонистани маблағ ду донишгоҳро тарк намудам. дар тӯли ҳаёт тадриҷан хатоҳоямро дарк намуда аз таҷрибаи рӯзгор баҳраманд мегаштам. аз ин сабаб таҷрибаҳое ки дар ин китоб баён шудаанд барои ба худ боварӣ бештар пайдо кардани хонандаи он ва барои бехато ба мақсад расидан ёрӣ мерасонанд. аз роҳнамоҳоям Бодо Шефер, устоди соҳаи молия, ва устоди равоншинос Мирзокарим Санқулович Норбеков, ки дониш ва таҷрибаашонро барои ман дареғ надоштанд, спосгузорам. инчунин аз журналист Мирлан Алимбеков, ки барои навиштани ин китоб кӯмак расонидааст, аз рассом Ҷумадиллохони Керимбек, муаллифи рассомҳои ҷаззобу нотакрори китоб хеле миннатдорам. бигзор ин китоб роҳнамои онҳое бошад, ки тай кардани роҳи худро баҳри расидан ба комёбӣ ва осудаҳолӣ оғоз намудаанд. китоби мазкур барои хештаншиносӣ андешидан дар бораи воқеан ки будани худ дар маҷмӯъ барои боварӣ пайдо намудан баҳри расидан ба мақсад мададкори беминнатӣ шумост. инчунин китоб барои дар ҳолати душвор роҳ афтода нашудан дасти мадад дароз мекунад, зеро шумо ягона шахсе нестед, ки бо душвориҳо рӯбарӯ омадаед. аз ҳад зиёд нишон додани мушкилоти худ ва саҳв донистани мушкилоти дигарон хоси табиати инсонист. дар назаратон чунин менамояд, ки монеаҳои роҳи ҳаёти шумо нисбат ба монеаҳои дигарон бештаранд. ҳамаи онҳое ки дар зиндагонӣ муваффақ шуданд, аз чунин санҷишҳо гузаштаанд. бале, онҳо бо ҳамон устуворӣ ва ба худ боварӣ доштан ба хатои худ иқрор шуда тавонистанд аз таҷрибаи дигарон дуруст истифода бурдан барои комёб гаштан. дониши зарурӣ омӯхтан аз дигарон фарқ мекунанд. муҳимтар аз ҳама онҳо барои комёб шудан ҳамеша хушбин ҳастанд, зеро медонанд, ки нияти нек ба рӯзи оянда аллакай нисми муваффақият мебошад. албатта донише ки аз ин китоб мебардоред ҳанӯз кафили комёбии шумо нест, зеро донишмандон зиёданд, вале одамоне ки донишҳои худро дар амал дуруст истифода мебаранд хеле каманд. ҷавонони бешумор ҳар сол соҳиби маълумоти олӣ шаванд ҳам бештари онҳо илму дониши омӯхтаи худро дар ҳаёт татбиқ карда наметавонанд. аз ин сабаб шахси дипломдор ҳанӯз донишманд нест. донишманд ҳамон шахсест, ки метавонад масъалаҳоеро ҳал намояд, ки дигарон аз ӯҳдаи он намебароянд. амалу корҳоеро ба анҷом мерасонад, ки дигарон иҷро карда наметавонанд. гиреҳҳоеро мекушояд, ки дигарон дар кушодани он оҷизанд. ва инчунин шахсест, ки ба худ ва ояндаи худ боварӣ қавӣ дорад. шахси донишманд на танҳо қобилияти дар система ё сохтор кор кардан дорад, ӯ инчунин қодир аст, ки дар бизнес, оила ва ҳаёт системаи худро барпо созад. ба нақша даровардани ҳаёти худро омӯзед. одаме ки ояндаашро худаш ба нақша намегирад, бояд омода бошад, ки ба ҷои ӯ ҳаёташро дигарон ба нақша хоҳанд даровард. бенақшаи пешагӣ ба чизе муваффақ гаштан мушкил аст. подоши ҳар кас амали худи ӯст. агар шумо тухми камбизоатӣ кишт кунед, ҳаргиз баҳри ба даст овардани ҳосили сарватмандӣ умед набандед. агар ин китоб зиндагии шуморо дигаргун сохта ба сатҳи нави ҳаёт боло барорад, мо худро хушбахт ҳисоб мекунем. умед дорем, ки хонандагон ба мо андешаҳои худро дар бораи комёбиҳояшон баъд аз мутолиаи китоб иброз медоранд. муҷиби комёбии дигарон гаштан барои ҳар як шахс хеле муҳим аст. хонандагони азиз, ман ба даргоҳи худованд дуо мекунам, ки шуморо ба мақсад ва орзую ниятҳоятон расонад. умедворам аз комёбиҳоятон дар оянда ба ман нақл хоҳед кард. ҳар як шахс, ки дар ҳаёт бо ман рӯбарӯ гардид,
то ҷое ба ман ҳаққи устодӣ ҳам дорад. Зеро ӯ албатта як ҳиссаи хурди таҷрибаашро ба ман омӯзондааст. Устодони асосии ман шунавандагонам мебошанд, зеро омӯзиш раванди мутақобилан судманд мебошад. Бинобар ин ман аз ҳамаи онҳо хеле миннатдорам. ин китоб аз дигар ҷониб ҷанбаси 17-солии машғулиятҳои аз рӯи ин курс гузаронидаи ман мебошад. бинобар ин ба ҳамаи он иштирокчиҳои тренингҳоям, ки дар таҳия намудани китоб саҳм гирифтанд, арзи сипос мекунам. аксари иштирокчиёни машғулиятҳои мо дониши азбаркардаи худро дуруст истифода намуда соҳиби комёбиҳо гаштанд. дар ин китоб 10 сирри истиқлолияти молиявӣ дарҷ шуда, вале онҳо дар саҳифаҳои гуногун партофта шудаанд. барои ёфтан ва ба маънои онҳо сарфам рафтан шуморо зарур аст, ки ин китобро якчанд маротиба мутолиа кунед ва дар айни замон зеҳнияти молиявии худро ғанӣ гардонед. танҳо пас аз ин зеҳни шумо барои дарки пурраи китоб омода мешавад ва он гоҳ бе душворӣ моҳияту сирҳои онро медонед. ана баъд метавон гуфт шумо аллакай 50% корро иҷро кардаед ва гузаронидани таҷриба ҳам осон мешавад. бедудилагӣ ба амал сар мекунед ва дастовардҳо бо мадади Аллоҳ дари шуморо мекӯбанд. роҳи сафед хонандаи азиз, бигзор китоб ба шумо барои ба даст овардани сарват ва муваффақият, саодати олиявӣ ва тансиҳатӣ мададкор гардад. пеш аз оғози мутолиаи китоб бикӯшед, ки чанд лаҳза тамоми ташвишҳои рӯзгорро фаромӯш созед ва худатонро барои ба таври ҷиддӣ мутолиа намудан омода намоед. сараввал аз худ пурсед, ки оё шумо дар ҳақиқат сарватманд шудан мехоҳед? агар мақсади шумо танҳо ба даст овардани даромади зиёд бошад, пас китоб барои шумо пешбинӣ нашудааст. аммо агар дар дил орзуҳои бузург парварида барои расидан ба ягон мақсад кӯшиш карданатонро равшан донед ва агар шумо сарватманд шуданро дарк карда тасмим гирифта бошед ва худатонро барои соҳиби боигарӣ шудан арзанда ҳисобед, пас мо ба шумо роҳи сафед мехоҳем. аксар вақт одамонеро вохӯрдам, ки сарватманд шудан мехостанд. инчунин нафаронеро дучор меомадам, ки худро аллакай сарватманд меномиданд. баъзан шахсонеро низ вохӯрдам, ки дар дил орзуи пули бисёр доштанро намепарвариданд, зеро ба андешаи онҳо пул муҳим нест. инчунин одамонеро медонам, ки андеша доранд. ман агар худам мехостам, аллакай пулдор шуда будам, аммо одамонеро, ки барои сарватманд шудан омода бошанд, хеле кам дучор гаштам. баъд аз мутолиаи китоб шумо дар ду роҳа қарор мегиред. бинобар аввал ба қароре омада сипас амал кунед, дуюм ягон кор накунед ва ҳаётатонро тавре ки буд ҳамон тавр идома диҳед. ҳатто баъд аз мутолиаи китоб ҳам шумо ҳатман сарватманд намешавед. аммо ба фикри ман, агар дониши андӯхтаатонро дуруст истифода набаред, пушаймон мешавед. надонистану амал накардан як чиз, вале дониста амал накардан тамоман чизи дигар аст. сараввал кӯшиш кунед, ки ба саволи одами сарватманд кист посух пайдо кунед. ба саволи мазкур шумо ҷавобҳои гуногун пайдо мекунед. дар паси ҳамаи ин ҷавобҳо мақсад, роҳи ҳалли масъала, хоҳиши пули бисёр доштан, маҳорати пулёбӣ меистанд. аммо чизи асосиро фаромӯш накунед. одами бой ҳамонест, ки пул барои ӯ кор мекунад, на онест, ки барои пул кор мекунад. ҳақиқати мазкурро бояд фаҳмида қабул кунед ва дар хотир нигоҳ доред. акнун кӯшиш мекунем, ки тарзи ҳаёти давлатмандонро тасаввур намоем, ё беҳтар он аст, ки худро одами пулдор тасаввур кунем ва ба саволи агар маблағи калон медоштед, чӣ кор мекардед ҷавоб гӯем. бо мақсади намуди воқеӣ пайдо кардани тасаввуроти худ, шумо як варақро гирифта дар тӯли 8 дақиқа ҳамаи он хоҳишҳоятонро нависед, ки агар сарватманд мешудед, онҳоро амалӣ мекардед. ба худ тасаввур кунед, ки пули ҳангуфтаӣ доред, ки миқдораш барои шумо аллакай аҳамият надорад. қалам ба даст гиред ва бетанаффус ҳамаи хоҳишҳоятонро бо тартиб нависед. албатта лаҳзае фаро мерасад ва шумо навиштанро қатъ мекунед. ин маънои онро дорад. ҳамаи он чизҳое, ки рӯи коғаз овардаед, айни замон дар рӯзгор нарасидани онҳоро эҳсос мекунед, вале фаромӯш накунед, ки онҳо ҳанӯз орзуи мақсади шумо нестанд, балки онҳо чизҳое мебошанд, ки дар зиндагии шумо ба онҳо эҳтиёҷ доред.
шумо ба навиштани мақсаду мароме ки хоҳиши ба онҳо ноил шуданро доред, баъд аз таваққуфе шурӯъ менамоед. танҳо дар ҳамин сурат мақсаду мароматон мазмуни воқеӣ касб мекунанд. ана дар ҳамин лаҳзаҳо андешаатонро ҷамъ намоед. дар бораи ҳолати рӯҳии худ низ фаромӯш накунед. худатонро одами муваффақ ва хушбахт эҳсос кунед ва навиштанро идома диҳед. баъд аз анҷоми навиштан миқдори саҳифаҳои пуркардаатонро шуморед. 1, 2, 3. худи ман 12 саҳифа навишта будам. устодам ҳамон вақт ба ман гуфта буд, ки маро шогирд гирифтан намехоҳад, зеро ман орзуи муайян надорам. азбаски саҳифаҳои бисёреро пур карда будам, дар тасаввуроти хеш худро шогирди беҳтарин мепиндоштам. акнун бикӯшед, ки дар ҷои ором бидуни шитоб ҳар як андешаатонро борҳо санҷида нависед. тафаккур кардан мисли саёҳат дар ҷангал аст. баъд аз сафари аввалаатон дар ҷангал ягон чиз боқӣ намемонад. баъди сафари дуюм, сеюматон пайҳо дар ҷангал ба чашм намоён мешаванд, вале бо мурури замон пайҳо ҳам нест мешаванд. аммо вақте аз як маҳал 10 маротиба мегузаред, албатта пайроҳа ба вуҷуд меояд. он чизе ки шумо ҳоло дар майнаатон тасаввур мекунед, ҳанӯз қадамҳои аввалинатон мебошанд. шумо пайроҳаи худро дар роҳи сарват хундоштан бунёд гузошта истодаед. ҷараёни мазкурро аз ҷиҳати илмӣ тафсир додан мумкин аст. дар майнаи мо 36 миллиард нейрон мавҷуд аст. ҳар як нейрон ба як амали муайян ё тасаввурот ҷавоб медиҳад. масалан, агар калимаи хонаро шунавед, хонаи худатонро тасаввур мекунед. агар дар матн ибораи хонаи сурхро хонед, ҳатман хонаи сурхро тасаввур мекунед. дар тасаввуроти шумо хонаи мазкур эҳтимол аз хиштҳои сурх сохта шуда бошад. дар ҳамин ҳолат нейроне ки ба калимаи сурх ҷавоб медиҳад, бо нейрони калимаи хона робита пайдо мекунад. агар шумо ин ибораро борҳо такрор кунед, робитаи устувории нейронҳо тасвири устувор қолаб ба амал меояд. бори навбатӣ ҳатто дар ҳолати шунидани калимаи хона маҳз хонаи сурхро тасаввур мекунед. қолабҳои рафтору усулҳои андешаронӣ тахминан ҳамин тавр сохта мешаванд. бинобар ҳамин, агар шумо худро одами пулдор тасаввур кунед, бояд мисли сарватмандон суханронӣ ва рафтор кунед. он гоҳ бо тадриҷ ба мисли одамони сарватманд фикр мекунед. ҳамин ҳолат хеле муҳим аст, зеро дар он тимсоли вижаи фаҳмиш мавҷуд аст. ҳатто агар шумо пули бисёр дошта бошед ҳам бо он кор анҷом намеёбад. вале одами камбизоат, албатта ман аз ҳад зиёд хаста шудам, агар соҳиби пул мебудам, ҳатман истироҳат мекардам, мегӯяд. аз забони одамони зиёд мешунавам. ман дар сар идеяҳои бисёр дорам, вале барои амалӣ гардонидани онҳо пул надорам. агар пул медоштам, корҳои зиёдеро анҷом медодам. бо сабаби мавҷуд набудани сарват, ман қудрат надорам ва коре карда наметавонам. ман дониши зиёд дорам, соҳиби истеъдоди худодод мебошам, аммо бесарват ҳеҷ кор карда наметавонам. вақте ба онҳо амал ё коре кунед, он гоҳ сарват пайдо мешавад, мегӯед, ҳамоно ҷавоб медиҳанд. бесармоя кор кардан ғайриимкон аст. ба ман аввал сармоя диҳед, он гоҳ ман амал мекунам. бепул ягон кор ба анҷом намерасад. то даме ки ман дар даст сармоя надорам, ҳатто дар бораи бунёд кардани бизнеси худ орзу карданам ҳам маъное надорад. чунин одам дар ақидаи худаш барои коре кардану ба ҷое расидан сарват зарур аст, хеле устувор мебошад. аммо таҷрибаи одамони бештар муваффақ акси амалро нишон медиҳад. аз донишҳои омӯхтаи худ истифода намуда, ҳаёту фаъолият ва дастовардҳои ин одамони муваффақро омӯхта, усул ва қоидаҳоеро ки онҳо таҳия намуданд, дастури амали худ қарор дода, дар тӯли 2-3 моҳ шумо даромадатонро аз 30 то 70% афзун карда метавонед. агар китоби маро аз таҳти дил хонед, шумо маҳз ҳамин донишҳоро аз бар мекунед. зеро нисбат ба гузаштагонамон бахт барои мо зиёдтар хандидааст. ҳеҷ гоҳ дар ягон давру замон нисбат ба имрӯз барои бо осонӣ сарватманд шудан имкон набуд. ҳеҷ вақт чунин шароити озоду музоид барои фаъолият мисли имрӯз вуҷуд надошт. магар дар дунё маблағ, муҳаббат, хушбахтӣ, барору муваффақият кам аст. танҳо меҳнат карда онҳоро ба даст овардан зарур аст.
дар ҷараёни мутолиаи китоб эҳтимол чизҳоеро мефаҳмед ки хилофи хулоса ва андешаҳоятон ҳастанд. дар ҳар ҳолат агар дар дил нияти ба мақсад расиданро парварида орзуҳоятонро дар амал татбиқ карданӣ бошед, пас шумо бояд ба омӯхтан, фаҳмидан ва ба таври мусбат қабул кардани ҳамаи ҳадафҳо ва ниятҳоятон омода бошед. шунавандагони азиз, дар қисмҳои оянда хайр, сарбаланду обод бошед.